айни ҳол нафарҳое ки таҳти назорат қарор гирифтагиянд чӣ гуна бояд шумо тафтиш кунед ки номтон дар ҳамаи ҳамин нозукиҳоро хуб фикр кунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи нафарҳое ки таҳти назорат қарор доранд чиҳо манъ шудагиай суҳбат мегзаронем ва баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. ҳозир бисёри патентҳоро аннулировать кардесанд аз сабаби трудовой договор надоштан ва шумо хоҳед ки аз шумо аннулировать шудагӣ ҳаст ё ин ки не, рақамҳои WhatsApp-да бинависонед. ҳоб нафарҳое ки таҳти назорати Федератсияи Русия мебошанд. ҳозир рӯйхати 630 000 баромадагиай ин чиза вазорати корҳои дохилии Русия худаш пешкаши мардум гардон. Нафарҳое ки дар ин спискаи 630 000 ҳастанд ҳама шаҳрвандои Тоҷикистон нестанд. Яъне дар умум шаҳрвандое ки дар Федератсияи Русия беҳуҷҷат гашту гузор мекунанд, кор мекунанд, зиндагонӣ мекунанд, ҳамаи ҳамво ворид шудагӣ ҳастанд. ва барои ин нафарҳо чиҳоро маҳдуд карда истоданд. айни ҳол нафарҳое ки таҳти назорат қарор гирифтагиянд дигар наметавонанд ки шодҳои банкӣ кушода кунанд бахшонанд ё дигар наметавонанд яке аз маҳдудиятҳо ки фарзандошона дар мактабҳо биспоранд барои дарс хондан ё ин ки дигар наметавонанд мошин ҳай кардан. обычно ҳамун праваҳое ки ҳастанд барои рондани мошин ба кор намеравад дигар. ва боз яке аз проблемаҳоеш ки маҳдуд кардагиянд барои ин нафарҳое ки таҳти назорат ҳастанд кортҳои банкишон баста мешавад. яъне шотҳои банкие ки доранд ҳамун шотҳо маҳкам мешаванд. ё нафарҳое ки мисол ЗАГС кардагӣ буданд ба ягон касу мехоҳанд ки акти никоҳшона бекор кунанд ариза пешниҳод карда наметавонанд барои бекор кардани ЗАГС. ё боз яке аз маҳдудиятҳош ҳамин мебошад ки нафарҳое ки мехоҳанд ягон имущество бихаранд дар Россия ҳамин чизам дигар харида наметавонанд, яъне ки маҳдуд шудагиай. ҳамин чизое ки мо номбар кардесем барои 630 000 нафаре ки номшон дар ҳамин таҳти назорати Россия баромадагӣ ҳастанд ҳамин маҳдудиятҳо ба ана ҳамин гуна нафарҳо тааллуқ дорад. ва мо чӣ хеле ки барои шумо гуфтем чӣ гуна бояд шумо тафтиш кунед ки номтон дар ҳамин 630 000 одам ҳаст ё ин ки не. вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар вебсайти худшон ҳамин чиза таҳия ва нашр кардагиянд ки шумо медароед ҳамун сайт ва ҷои реестра интихоб мекунед. аз сайлниша агар ки хутон бифаҳмед дар ҳамунҷо ҳамаш нависондагиай ва метавонед ки ному насаби хутона тафтиш кунед. ва агар ки натонед аз ӯҳдаш набароед интизор шавед, мо дар видеоҳои оянда ин чиза пешкаши шумо мегардонем ҳатман. ин бод якчанд маҳдудиятҳо, якчанд минусҳое ки барои нафарҳои маҳдуд ворид шудагӣ ҳастанд ки номшон дар таҳти назорати Федератсияи Русия аз сабаби вайрон кардани қоидаҳои будубош баромадагӣ ҳастанд. бародарои азиз ва гиромӣ қадр, боз ҳам ба маълумоти шумо мерасонем ки қонуна дар ҳар куҷое ҳастед хуб риоя кунед. документҳоро 100% кунед то ки ҳамин хел мушкилиҳо болои сари шумо набиёяд. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирен ва биёен ҳуҷҷатҳои нав бикунену кору фаъолият кунед. номерошон мебирояд одамои дилпир ва боваринок мебошанд. як нафар нависондай: салом, агар госуслугада трудовойта учёти МВД намонӣ месӯза патент 100% ростай? бале, рост ҳастай. вақте ки шумо уведомления намекунед патент ва трудовой договора аннулировать мешавад. ба ҳамин хотир мо гуфтем ки як бор тафтиш кунед. ҳасан нависондай: ассалому алайкум ака, ман документ доштам дар Москва, хона омадам 3 моҳ нагзашта рафта, метавонам ба Россия? барои ҷавоб раҳмат. бале, документҳо ки 100% вақти биромадан ягон проблема ки набоша, мисол бале шумо метавонед ки боз озодона бирем бародар. як нафари дигар нависондай: салом ака, агар 27 сола шуди хизмат мебаранд ё не? пешакӣ раҳмат. ҳамин 27 сола ки шиден аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен аллакай. шаҳром нависондай: ассалому алайкум бародар, маро 3 апрели 2024 суд ҷарима карда буд. ман ҷаримаро спорида натонистам. ман омадам метонам. ҷарима наспоридан яке аз сабабҳое мешавад ки номи шуморо дар чорни списка партоянд. дар чорни списка партофтан ба хотире мебошад ки шумо қонуна риоя накардем, яъне ҷаримаро наспоридем. ва касе ки дар чорни списка ҳастаю проблемаи худша ҳал намекунад, албатта ки ӯро запрет карда метавонанд. исоқҷон нависондай: салом бародар Сорбон, ман 2023 патент кардам, хостам продлит кунам, аннулировать шуд. ман граница гузаштам, мара иҷозат надодам. ман Тоҷикистон омадам декабр. ман мехоҳам равам Россия.
2023 аннулировад кишида бошад, шумо аз ҳамун 2023 як сол ҳисоб кунед. Яъне ки кадом муҳлатеша ки ба охир расид, аллакай шумо метавонед барен аз сари нав патент бигиред. Ба хотире ки патент аннулировад шавад, шумо то як сола дигар патент гирифта наметавонед. Раҷабов нависонда: ассалому алайкум ака. Ами саволи мада ҷавоб медодем. Аз ҳами душанбе сертификати экзамени патента гирифта мешавад? Пешакир раҳмат. шуғли аҳолӣ бирем бародари азиз, яъне ки маркази муҳоҷиратӣ гуфта буданд ки барои пеш аз сафар ба Русия корҳои муҳоҷироро ҳал карда метавонад. Аз ҷумла ҳамин документатсия барои патент бародар. Як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман патент дорам, регистратсия дорам, патентам созай. Леки чорни спискада навда бромадам. Чикор кунам ака? Илтимос саволи мада ответ битед. Зан ҳастам. шумо агар бо тариқи ягон ашибка баромадагӣ бошед, метавонед ки ба намояндагии вазорати меҳнат дар Федератсияи Русия рафта муроҷиат кунед ва тафтиш мекунанд бо роҳи ягон хатогӣ ки боша, имконият аст номи шуморо снимат кунанд аз уҷа. лекин дар чорн списка баромадан як чиза шумо хуб гӯш кунед, мефаҳмонам барои шумо. мисол шумо патент надоред, регистратсия надоред, ё ки ягон нарушенӣ кардагиен солҳои пеш, ё қарзи симкартара споридагӣ нестен, ина ҳамин чизо метавонад ки номи шуморо дар ҳамуҷа дабавид кунад. яъне ин чорн списка маънои ура надорад ки шумо регистратсия ва патент надоред, баъд номтон бирояд. ҳамаи ҳамин озукиёра хуб фикр кунед ва хуб ба назар бигиред. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com